тоҷикистон 29 июни соли 2011. сафири иёлоти муттаҳидаи амрико Кен Гросс ёвари котиби давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба назорати байналмилалии маводи мухаддир ва ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ Виллиам Браунфилд ва муовини фармондеҳи кӯшонҳои сарҳадии Тоҷикистон генерал-майёр Сафаралӣ Назиров ба ҷануби Тоҷикистон барои ташриф овардани бинои хобгоҳи сарбозон дар отради сарҳадии Шеробод ва барои иштирок дар маросими ифтитоҳи расмии дидбонгоҳи сарҳадии тармиму таҷдидгаштаи Яхчипун сафар карданд. бахши сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба муборизаи байналмилалӣ алайҳи маводи мухаддир ва ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ барои сохтмони хобгоҳи нав дар отради сарҳадии Шеробод зиёда аз $1 миллион иёлоти муттаҳидаи амрико ва барои дидбонгоҳи сарҳадии Яхчипун $600,000 иёлоти муттаҳидаи амрико сарф кард. бинои хобгоҳро дар отради сарҳадии Шеробод ширкати сохтмонии Осиё ва дидбонгоҳи сарҳадии Яхчипунро комплекс сохтанд ва лоиҳа аз ҷониби раёсати Созмони Милали Муттаҳид оид ба назорати маводи мухаддир ва ҷиноятҳо амалӣ шудааст. бинои нав дар Шеробод бо дархости фавқулодаи сарҳадбонони тоҷик баъд аз оне ки тобистони гузашта дар натиҷаи сел бинои пешина вайрон шуда буд сохта шуд. Шеробод якумин иншооти сарҳадии Тоҷикистон мебошад ки бо фаршҳои гарм таҷҳизонида шудааст. дидбонгоҳи нави сарҳадии Яхчипун нерӯгоҳи хурди барқӣ ва ду деге ки зимистон гармидиҳии кифояро таъмин мекунанд дар бар мегирад. Men and women of the Border Guard Service, I salute you. дар доираи ҳамкорӣ бо ҳукумати Тоҷикистон, INL барои барқароркунии якчанд дидбонгоҳҳои дигари сарҳадии ноҳияи Шеробод аз ҷумла Хирманҷо, Шоғун, Боғ, Баҳорак, Ёл ва Сариғор маблағ ҷудо кардааст. раёсати Созмони Милали Муттаҳид оид ба назорати маводи мухаддир ва ҷиноятҳо шарики иҷрокунандаи INL дар татбиқи якчанд лоиҳаҳо мебошад. бонки рушди Осиё шарики иҷрокунандаи INL дар татбиқи ду лоиҳаи дигар дар Кулма ва Қизиларти Бадахшон аст. ин лоиҳаҳо ташаббуси нерӯи табиии INL-ро муаррифӣ мекунад ки истифодаи лавҳаҳои офтобӣ ва турбинаҳои шамолиро барои истеҳсоли нерӯи барқ ва гармӣ мавриди истифода қарор медиҳад. INL умед дорад ки барқарорсозии иншоотҳои мазкури сарҳадиро то моҳи октябр ба этмом мерасонад. INL дар оянда ҳам таъминоти иншоотҳои навро бо таҷҳизот ва таълими марзбонони Тоҷикистонро дар робита бо иҷроиши стратегияи миллии марзбонии ҳукумати Тоҷикистонро идома медиҳад. ҳукумати иёлоти муттаҳида ба идомадиҳии пуштибонӣ аз ҷомеаи ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон ва кӯмак ба он омода аст. аз соли 1992 инҷониб ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрико барои барномаҳои ба тақвияти соҳаҳои ҳифзи ҳуқуқ ва амният, болоравии иқтисодӣ, ниҳодҳои демократӣ, тандурустӣ ва маорифи Тоҷикистон кӯмакдиҳанда беш аз $984 миллион амрикоиро таъмин намудааст.